Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо «Автоблогер». Бародарои азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат, дар ватсапи ман +7 906 095 56 86 қади дар рақамҳои ватсапи мо роҳӣ кунед суратҳоша ё ки видеоша қади маълумотҳои пурраш. Иншоалло, ки дар муддати кӯтоҳ, дар ҳамин 2-3 рӯз, дар чор ютуб канал ва телеграм реклама карда, бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мост. Бардарҷонои ман, бай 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 бай, марҳамат, тамошо кунед. Дӯстдорони Тойота Кемри 6, ана Кемри мо, бардаро, соли 2018, мотори 3,5, 6 цилиндра, Европа, бардаро, 3-4 моҳ тонировка ҳуҷҷат дорад, фулл комплектация, ҳамаи наворота дорад, бардаро. Нархи беҳтарин кати 320 ҳазор сомон нарх гуфта истода будам барои шумо, бардаро. Срочный нарха розӣ кардем, 299 ҳазор сомон ба, бардаро. Ҳолаташ идеальный, на баллоношам нав аст, чор баллонош нав. Ана пробегаш, бардаро, 50 ҳазор гаштаги аст, беҳад пробеги кам катина. Ҳолатша нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст мошинча. Ҳолаташ беҳтарин ҳолат, бе ягон камбудӣ аст, бардаро. Харидоро бошад, марҳамат, срочный фурӯхта мешавад. Салона мебинем, ози чӣ дорад мошина. Кожаный салон, ана теплица доштааст, шторкачошам ҳаст, бардаро, шторкачошам ҳаст. Баъд наҷаш мултимедиа ҳам дорад. Сиденьои ахир, бардаро, сиденьои ахираш лифт мешавад. Дидед, чӣ хел хушрак ахир бошам, бардаро, хай дефлектор мешавад. Дароз, бардаро, шумализация доштааст, беҳад вазинак аст. Сиденье лифт, память сиденье ҳам дорад. Баъд, бардаро, ина наворот чӣ нигоҳ кунед, ҳама наворотош аст, полный фулл аст. Ҳама обогрев сиденье, ҳам вентиляция сиденье дорад, беспроводной зарядка, хуб, монитор, акустикаи JBL, проекция ҳам дорад. 50 ҳазор километр пробег нишон дода истодааст. Кожаный руль, мультируль, лепесток. Торпедачоша бинед, салонош чӣ хушрак аст, салоношам тоза аст. Марҳамат кунед, касе агар харидор бошад. Агар ҳолаташ идеальный аст, идеальный аст. Ҳай кадам, рости гап, махлут шуд. Марҳамат, варианти беҳтарин, полный фулл даст. Бензиношон пур аст, бардор, як бак бензин подарка. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон «Авто Дубай Теҷина». Бай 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 аст. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед, боз ята дига Тойота Кемри 3, варианти Корея, солаш 2012, ҳуҷҷатоши солона, ҳолаташ беҳтарин, 100 120 ҳазор километр родной пробег дорад ин мошина, бардаро. 180 ҳазор сомон худи соҳиби мошин харидагӣ будиам, бардаро. Боз мумкин ахиртон боваритон набиёд, не ки, бардарои ман, Тойота Камри 3 варианти Кореяш беҳад қимат аст, аз Америкаву дигару дигар ҷо аз ҳамаш қимат мешавад, бардаро. Ҳозир бошад, нарха 165 ҳазор сомон гуфта истодам, боз муомила доштааст. Ҳолаташ беҳтарин, идеальный, нозада, родной краска, бардаро. Харидоро бошад, марҳамат, на срочный фурӯхта мешавад. Дискачоша бинед, чӣ баллонош дар ҳолати хуб, бесключевой доступ дорад, кузовош беҳад тоза, бардарои ман. Таърифи бисёр намекунем, худаш маълум аст, бардаро. Номероша бинед, худаш чӣ хел зиндагӣ. Номерошам подарка барои подписчикои Авто Дубай Теҷи, бардаро. Ана мотор 2,5. Ҳолати салон, на ҳолати салонаш, бардаро, нигоҳ кунед, чӣ хел тозак аст. Кожаный салон, кожаош нап нав аст, бесключевой доступ, сиденье лифт, ана кондитсионерчои мондаги яхбори, бардаро, монитор, акустикаи JBL кати, обогрев сиденье, старт-стоп, кожаный руль, мультируль. Яксаду чанд гуфтам? 129 ҳазор хоб километр пробег доштааст, барои чек чи дидан нако. Салон чӣ тозак аст. Харидорон, марҳамат кунед, боз муомилаи хушрӯ дорад. Биёед, аз номи канали мо гап занед, савдо кунед, арзон кунед, гиред, бардаро. Варианти беҳтарин, шанса аз даст надиҳед, бардарҷонам. Филиш карта дуруст бошад. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Тозагиш маълум аст, беҳад тозак аст. Инҷа чӣ дорад? Компас дорад, инҷа автозатемнение дорад, бардаро, дукошам ҳаст, ҳама наворотош кати, бардаро. Бай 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 аст. Аскараи, бардаро, ин видеорегистратор кати мондаги аст, ҳам пешахи, бардаро, запись мекунад, нақша бошам. Ин видеорегистратор дорад. Мошинои Корея аксарияташ ҳам хеле видеорегистратор кати мебиёнд. Чӣ хел аст, бардарҷоно? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, бардаро, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинои арзон дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо метавонед пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷин. Бай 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 аст. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед, меҳмоно аз худи Хуҷанди бостон Мерседес Бенз сечкача овардаган, бардаро. Не ки ҳолати мошин, бардаро, рости гапа гӯям, агар Мумкин, ранги ҳамин состояние ман дидагӣ набошам, бардаро. Барои чи ин гапа ман шумо ба гуфта истодам? Барое ки, бардарҷонои ман, солаш кӯҳна доресталин не ки, бардаро, бовар кунед, як намуд тозаак, хушрӯак аст, ки бетаъриф ман худатон спокойно хушрӯ нишон дода мегузарам. Худатон баъд фикротон несед. Нархи 65 000 сом сесодагидан аз сабаби тозагиш. Аз соли 2003 гуфтан, 2005 гуфтан, мошин як даст гаштагӣ аст, аз ҳам Германия омдаги аст, ако мегӯям, худамон ҳай кардагием, гуфта истодам. Боз, бардаро, ина худатон тамошо кунед, фикротонро баъд нависед, бардарҷоно. Ҳуҷҷатҳои солона, утилизация дошта, саб сафедак, комплектация ш классик. Солаш, бардарои ман, 1995 сол. Нигоҳ кунед, бардаро, як вақтҳои мошино, бовар кунед, хеле легенда буданд, ки медонед кадом соло будам, синфи чанд мехондам, да, солҳои 2008, 2005 ин мошино, бовар кунед, ранги ҳозира Камри шаш, Камри ҳафто будам, бардаро. Хубошаншон тозагиша шумо худатон ябор бинед. Мефаҳмдагӣ мефаҳм, бардаро, намефаҳмдагӣ ин 20 000 меарзад, 30 000 меарзад, гуфтам мегиред. Салом мегӯм. Багажа нигоҳ кунед шумо, чӣ хел тоза аст. Ягон ҷои нуги сӯзан бо дида истодаед, ягон ҷои пӯсидагӣ бад, ягон хел тайёр кардагӣ нест. Ҳамина қайд кунед, гуфтанд, ки ин ҳамин чӣ хеле ҳаст, ҳамин хел. Мисол, як хелча ҷои пӯсидагиша, ҷои зангзадагиша мегиранд, тайёр мекунанд, краска праска ин хел не, ин худаш ҳамин хел заводской даст, бардарҷонона. Хай, бардаро, мошин тоза ҳама вақт қимат аст, ҳамин хел не? 65 не, мо ина арзонтар мондем. Салон набинед, бӯи немис мекунад, бардаро. Салон ба мешини, бардаро, бӯи Гитлер аст. Ана ябор бинед, ки чӣ хел аст. 158 000 километр пробег доштааст, оригинал мегӯяд. Саволу ҷавобаш кардем. Магнитофончоша бинед, магнитофони худаш аст, ба фикрам, не? Бале, ба фикрам, магнитофони худаш аст. Нами фирма картоша бинед, бо ба фикрам, ҷош Мерседес бояд нависагӣ бошад. Ин карташа чӣ хел мебудем? Вагон гирифтагӣ монда, ина мебуд. Рӯчоша бинед, рӯчоша. Хулас, бардарои ман, тозаша мегирам. Гӯяд, ами хелако як хело, бардаро, бо қиматӣ мекунад, хелу хел мегӯям. Яке, бардар, одамое ҳаст, ки коллекционер, ки одам мошини тоза мекуванд, бардар. Ба ҳам, бардаро, боварӣ дорам, ки мошина мехарам. Ҳатто нархаш, бардара, як сечкаи рехтагӣ, титу-пити, хушкадаги, клейкадаги нест, ки 35 000, 40 000 монем, бардаро. Ин сечка состояние ша нигоҳ кунед, чӣ хел аст, бардарои ман. Фикротон ҳатман насед. 58 000 сом ба розӣ кардем, боз муомилат дорад. Арзанда аст ё не? Ташаккури зиёд барои лайку дастгириятон. Бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо, бардоред, инам мошинчаи хушрӯ, арзон, дастрас, мошини необычный, необычный метавонед тамошо кунед, пайдо кунед. Метавонед. BMW дорем, BMW дуи дизели F10, бардарон. Ташаккури зиёд ҳаматон, ба рӯзи хуш, барори кор, бардарон. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон ба хайр бошад. Марҳамат, тамошо кунед, дар ниҳоята BMW F10 овардагиам, бардаро, ҳолати беҳтарин кати. Солаш 2011, бардаро, дорестайлинг, мотор 2.0 дизелӣ. Ана ин мошинчаи мо, бародаро, тонировка, ҳуҷҷатҳои солона доштааст. Ҳолаташ хушрак, расход аш бошад 7 литр дизел, бардаро, бисёр экономичный, кам расход. Ҳолати мошинча беҳтарин ҳолат, ба ягон камбудӣ, бардаро. Срочный фурӯхта мешавад, 130 000 сомон нарх истифода гирдам. Барои шумо мо, бародаро, нархи беҳтарин барозӣ карде. Срочный, бародарҷоно, нарха нигоҳ кунед, 120 000 сом барозӣ кардам, нархи беҳтарин аст. Боварӣ дорам, ки нархаш, бардаро, арзан. 2 ВД, задний вид иш аст. Ҳолати салон кожаный салон, салон метобата, чӣ хушрак аст. На панал дастон ки, бародарҷоно, ман бакарем, ки чӣ бетин сиденье лифт, панел сиденье, 2011 бар баридараш. Нана пробег аш бошад агар 230 000 километр буду шуд, бардаро, пробег аш кам. Ҳолати салонҷош хушбахт аст, чӣ хеле ки десодед, нигоҳ кунед, бардаро. Хай, режим надорад мо, двухзонный климат контроль, ана кондиционер чош, ях, монитор, проекция, наворот ош нормальный аст. Чӣ хел аст, бардаро? Як тарули э мезанед, тамом, бай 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 аст. Агар хеле люк ошам ҳаст. Марҳамат кунед, срочный фурӯхта мешавад, бардарҷони ман. Арзанда аст ё не, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали мо обуна, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо ҳатман пайдо мекунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Авто Дубай ТЖ. Бай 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 аст. Ташаккури зиёд, бардарҷонои ман. Дӯстон, тамошо кунед, ана боз ята дигар электромобил, номаш, бардаро, Бейҷинг будааст. Солаш 2020, моҳи 04, запас ход 416 километр, пробег аш, бардаро, 85 ҳазор километр гаштагӣ будааст. Ҳуҷҷатҳои саломат, чанд рӯз пеш гузарондам, гуфта истодам. Ҳолати мошинча нигоҳ кунед, бардаро, электромобилча. Бардарои ман, нархаш беҳтарин аст, срочно 95 ҳазор сомон, муомилат дорад. Ин дара кор доштааст, багажаш, бардаро. Салон ҳозир мебинед, марҳамат, ҳолати салон бо подсветка чош буда, салон шуда, кондитсионер чош, ях, бардаро, бесключевой доступ, бардаро. Ана нигоҳ кунед, оҳо, салонаш хушрак аст, дизайнаш ку. Чо бина, чӣ аст? Бейҷинг аст, байк аст, чӣ мекунад мошина? Чипош хушрӯак да. Инҷа барои телефонмонӣ, ин селекторчаш, бардаро, ин инҷа дута подстаканникаш, бардаро, старт стоп, дефлекторчаш ранги Мерседес вариант аст, бардаро. Мониторчаш бардаржамо. Пробегаш гуфтем 85 ҳазор километр. Чӣ хел аст? Ҳаст харидор, марҳамат, срочно фурӯхта шуд. Арзандаст ё не, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаҳо арзон дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо пайдо мекунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Авто Дубай Теҷина. Бай, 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 бай аст. Ташаккур. Бародарои ман, марҳамат, ки пурсед содаги буд, Тойота Приус дар кор, кам расхода ягон мошинча гуфта, марҳамат, ана барои шумо ёфтам варианти беҳтаринаша. Барои духтарако, апашкоам варианти беҳтарин. Номершош хушрӯ будааст, 0070 номерош, солаш 2011, Тойота Приус, бардаро, Япония, мотор 1,8, бардарои ман, гибрид, мошин перекидка мешавад, наки ҳолаташ беҳтарин. 2011 будааст солаш, 2011, 50% тонировка дорад, тонировка ҳуҷҷатош, бардарои ман, солона аст. Гибридош ҳамаша нав кардагианда чанд рӯз пеш, 12 000 сом, акаҷон, полный батареяша нав задем фиристодан. Гибридош 100%, аз 4, 4,5 литр то 5,5 литра расход дорад, бардаро. Болои солнечный батарея дорад, бардарҷонои ман, ҳолаташ идеальный, кондитсионерош хушрӯ кор мекунад, сафеди трёхкомпонентный, бардаро. Нархша 100 000 сом гуфта истодагӣ будам, барои шумо, бардаро, розӣ кардем, нархша арзон кардем, срочно 95 000 сомон розӣ кардем, бардаро. Боз муомила дорад, албатта, боз арзон карда мешавад, албатта. Биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, маъқул кунед, гиред, бардарҷоно. На болош, бардарҷоно, солнечный батарея дорад, инҷаш юкас, бардаро. Дида, чӣ хел хушрак аст ҳолати салон, кожаный салон, нигоҳ кунед, бардаро, полный кожа кардагиҷа, кожаош дар ҳолати хуб, ақибаш бефикрам, пешош не, пешош нест, бардаро, кожа. Ана кондитсионерчош, бардарҷоно, роҳати ҷон аст, хушрӯ чётко кор мекардааст. Пробегаш 196 ҳазор километр, родной пробегаш, пробег аст, бардаро. Перекидкачошам чётко хушрак мондагӣ аст. Ним бак бензин дорад, кам будиш, лобовояш трещин дорад, лобовоя алиш мекунед, бардаро. Кожаный руль, мультируль, бардаро, круиз контроль, наворотош хушрак аст, се режим вождения дорад. Чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат, касе мошинчаи кам расход, экономичный дар кор бошад, ана ин мошинча барои шумо. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаҳо арзону дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Авто Дубай Теҷина. Бай, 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 бай. Срочно, бардар, успеть кунед. Ҷонои ман, нигоҳ кунед, ана боз яке дигар Мерседес Бенз С класс, 221 кузов, срочно, бардаро. Нарха 149 ҳазор сомон гуфта истодам, мегӯям, боз муомила дорад, арзон мешавад. Дискачоша бина, чӣ дискош нав аст, баллонош дар ҳолати хуб, ҳолаташ, бардарҷоно, баъд нест, дута омывателяш заглушкачаш набдаст, бардаро. Ана лобовоёш, бардаро, хамелеон, тонировкаош зеркальный будаст, ақибош, пешаш сиё, ақибош зеркальный де. Ана лонг аст, бардарҷонои ман, мотор севнимаи бензин, бардаро, Европа, солаш 2013 будаст, охирон нуш аст, баъди уже аз соли 2014 уже 222 аст. Нигоҳ кунед, бардаро, 149 ҳазор сомон. Чӣ хел аст? Ҳаст харидоро, ҳолаташ бад нест, номерошам подарка, 6800, мошини Европа гуфтам, бесключевой доступ. Аз ин тараф дарша нигоҳ кунед, салонша бинем, вай тарафаш, бардаро, дараш кушода намешудааст, намеха камбуди дорад. На ақибош сиденье лифт, память сиденье, шторкачош аст, бардаро, мониторчош ҳам даст, дарош баъд медонед, доводчик дорад. Марҳамат, пешошо мебинем, сиденье лифт, хуб, сиденье лифт, обогрев, вентиляция, память чиба надорад? Памяташ куҷо бошад? Память надоштааст. Ана Европа гуфтем, пробегаш 234 ҳазор километр, мебельный руль, мультируль, монитор, салончоша бина, чӣ хел аст салонош, бардаро, хушрак аст. Марҳамат кунед, харидоро бошед, агар срочно, боз муомилаи хушрӯ дорад, хушрӯ арзон карда мешавад, бардарҷоно, задагӣ надорад, гуфта истодам. Чӣ хел аст, бародарои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷин. Бай, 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 бай. Ана бай, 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 бай. Бародарҷонои ман, бо диққат тамошо кунед, боз яке дигар электромобил Нета С будааст, бардаро, соли 2023 моҳи 06, бардаро, 1200 километр пробег дорад. Мошин вагон, бардарҷонои ман, яъне ки нав аз Хитой омадагӣ аст, танҳо растаможка дорад, утилизация дорад, тамом. Запас ход 520 гуфтан ё 530 километр будааст, бардаро. Марҳамат кунед, харидоро бошед, срочно, 169 ҳазор сомон нархи беҳтарин. Харидоро аз харидорона, камераи 360 градуса, балончош нав, дискачоша буча хушрак аст, ҳолаташ хушрак аст, бардаро. Дизайнашам бина, чӣ хел Нета С, бардарҷоно. Салон ҳозир мебинем, марҳамат, ҳолати салон, ана кожаный салон, салон бина, чӣ хел мебельный салон, кожаош дар ҳолати хуб, ин инҷош ҳамаш сенсорный даст, бардаро, стеклоподъёмникош ҳамаш сенсорный. Дарош без рамка, бародаро, удобный посадка функсия дорад. 1266 километр пробег, ана не, 1295 километр аст. Мониторашо нигоҳ кунед, чӣ хел аст, бародаро. Монитораш ранги монитори Тесла барин аст. Рулчош полукруглый, кожаный руль, мультируль, бародаро. Ҳолати салонаш хушрӯ, бинед, болош, бародаро, полный панорама аст, шиша аст болош. Хуб, боз чӣ дорад, бародаро? Инҷош ҳамаш сенсорный аст. Гуфте, як бор ҳай кунед, бародаро, чӣ хел аст мошинча. Мошинча ки зур аст, ки ба наздики якта мондагидем, аз ҳамин ака буд. Ваям ба фикрам 100, ба фикрам точно 169 мондагидем. Мондем, ҷош ба савдо карда гидам, дар хотиратон бошад. Агар мондем, ки ҷош ба савдо кардам, подписчик, кадом подписчик харидаги будаст, боварам навис, ки акаҷо ина мо харидем, ҳамина гуфта, дар хотирам аст. Ана инашам, бародаро, нав даромадааст, овардам, ки ина додарҷон, ина реклама кунем, инашам фурӯшем гуфта. Марҳамат, бародаро, варианти хуб. Боварӣ дорам, ки мошина ҷош ба мехарам, бародаро. Чӣ хел ҳастанд, бародарҷонои ман? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷин. Бай, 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 бай аст мошинча. Ташаккури зиёд. Ҷоно, ки пурса истода буд, Опел Астра HK, коробкаи автомат гифта. Ана, бародарҷоно, барои шумо ёфт. Срочный, бародаро, соли 2008 будааст, мотораш як гашти қабурға гуфта истодам. Ҳуҷҷатош як моҳи дигар мондаги будааст ҳуҷҷатош, бародаро. Коробкаи автомат кати, нигоҳ кунед, срочно 59 000 сомон. Хайрдоро, марҳамат кунед. Ана мошини Синяти Транзит, диска чорса, баллонош дар ҳолати хуб, баллонои зимний. Ин ҳақаҷош харошидагӣ доштааст, бародаро. Полировка ки як хел ҷош мераваду инҷаш камтарак краска мекардан дар кор, камтарак ҷошу, бародаро, накира полировка кунед, хеле незаметно мешавад. Хеле аст, бародаро. Опел Астра HK-ча шурак аст ки срочно, бародаро, марҳамат, успеть. Салон набине, чӣ хушрӯ, кожаный салон даст, салон, салонош беҳтарин ҳолат. Марҳамат, варианти беҳтарин, коробкаи автомат, чор ойнаи электропакет будааст, кондитсионерош ях будааст, бародаро, кондитсионерош хушрӯ кор карда. Ана спорт режим дорад. Салон нигоҳ, чӣ хушрӯ. 300 000 километр пробег дорад, бародаро. Кожаный руль, мультируль, бародарҷоно. Ана кожаный руль, мультируль. Бо чӣ дорад, бародар? Круиз контролаш кучо не, круиз контролаш надост. Хулас, ҳамиқа ҳолат дорад. Марҳамат кунед, срочный фурӯхтан шад. Чӣ хел аст, бародаро? Марҳамат кунед. Бай, бай, бай аст, срочный фурӯхтан шад. Фикратон нарасед, лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷин. Ташаккур, ҷонои ман. Марҳамат, ана Тойота Камри 3, соли 2013, SK, Америка, то охири сол тонировка, ҳуҷҷат дорад. Ҳолаташ хушрак аст, мотори 2,5, бардаро. Срочный фурӯхта мешавад, 115 000 сомон фиристодам. Мотораш, бардарҷонои ман, бахшиш, 2,5 не, 3,5 будааст, шаш цилиндра, мотори 3,5, SK аст. Ана баллончош дар ҳолати хуб, дисплей Камри панҷтаги аст, бесключевой доступ дорад. Полировка кардан дар кор мешавад, бардарони. XL 3,5, шаш цилиндра. Яки XL нест, ин SK аст, ин SK хушрак аст, бардаро. 3,5, 115 000. Ина хаҷош кор дорад, дидед, бардаро, баллончош напона. Ҳолати салонаш хушрак аст, ҳолати салонаш, бардаро, кожаный салон, бесключевой доступ, бардаро, сиденье лифт, бардаро. Винко 2013, бале, 12 моҳи 09 будааст, бардаро, 13 мешавад. Кондитсионерош ях, монитори Андроид, старт-стоп, заводской. Тарбияда чоши бинед, 149 000 мил пробег доштааст, ошибка надорад. Кожаный руль, мультируль, лепесток, круиз контроль дорад. Чӣ хел аст, бардаро? Потолокушам сиё алькантара кадаги. Марҳамат кунед, варианти хуб, нархи беҳтарин кати, бардарои ман. Бай, бай, бай аст. Марҳамат, бардарои ман, варианти беҳтарин. Фикратон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо метавонед пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷи. Ташаккури зиёд ба матона. Бай, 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 бай аст. Бай, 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 бардарҷонои ман. Ана ин крузака тамошо кунед, крузака сип сиёҳ, аспи сиёҳ баринасе. Тойота Land Cruiser, бардарҷонои ман, 200, оригинал бебуди, соли 2017, бардаро. Мотораш, бардарои ман, дизел, 8 цилиндра. Хайрдоро аст, хайрдоро, марҳамат, бардаро, аз Ҳоҷи Бобо будааст. Инҷа ба фарзандошон овардагиам, бардаро, мошини мусафеди падар гуфта, Ҳоҷи Бобо ҳайкалагиам, бардаро. Худо морам насиб кунад амихе мошинчо. Ана солаш 2017, ҳолати беҳтарин, Европа, родной пробег кати, бардаро, 100 000 буд, амиқа пробегашам бисёр кам. Нархаша, бардаро, 525 530 ҳазор гуфта истода будам. Барои шумо гуфтем, ки биё арзонтар монем, агар 499 000 сомон ба розӣ кардем, бардаро. Гуфтем, аз номи канали мо биёям, бо ягон майда арзон кунед, гуфтам, гап нест. Марҳамат, бардаро, 499 ҳазор сом, боз муомила дорад, боз арзон карда мешавад. Ҳолати беҳтарин, бардаро, камераи 360 градуса. Ана, боз чӣ дорад, ҳозир мебинем якта якта ҳама наворотоша, бардаро. Балончош нав, пневмоподвеска ҳам дорад, бесключевой доступ ҳам дорад, бардаро. Нигоҳ кунед, на ҳашт цилиндра Land Cruiser Европа, бардарҷонои. Салона тамошо мекунем ҳозир. Кани салона чӣ хеле мошинча, се қатор аст, албатта. Салона бинед, салони ҷигарӣ аст, кожаный салон. Ана, сеюм қатораш ҳам ҳаст, се қатора бояд шавад. Хоб, люк дорад, бардаро, чехолчаи хушрӯ, задний обогрев, задний климат контроль, бардаро. Хоб, бесключевой доступ, датчик слепых зон, датчик слепых зон, сиденье лифт, память сидений. Боз чӣ дорад, марҳамат, кондитсионеру ях, монитор. Баъд, бардарҷонои ман, холодильник ҳам дорад инҷа. Мемонӣ, бародар, холодильник чашам хушрӯ кор мекунад. Ҳама обогрев сидений, вентиляция сидений дорад, акустика JBL дорад, бародаро, двухзонный климат контроль дорад, торпедош, салонаш чӣ хушрак аст. Бовар кунед, мошинча на панав даст. Пробега бинед, 112 000 километр, бародаро. Нархашам нархи беҳтарин мондем, бародаро. Дизелашонам бисёр мегиранд, дизелашон бисёр зур аст, надёжный. Кожаный руль, мультируль, ана, круиз контроль, старт стоп, хуб, горный режим. Буд чӣ дорад, наворотош ҳамаш ҳаста. Интор чи чӣ хушрӯ бо сенсор намешавем. Бай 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 аст. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат, фикротон ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо пайдо мекунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Автодубай Теҷена. Бай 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 бай. Срочный, бародаро, срочный. Марҳамат, бародарҷонои ман, тамошо кунед. Срочный, боз яктаи дигар Мерседес Бенз. Ин, бародарҷоно, Мерседесчаи мо ML, соли 2015 охираш будааст, бародаро. Аз соли 2016 уже, бародарои ман, GL мешавад, медонед. Срочный фурӯхта мешавад, бародарҷонои ман. Харидоро аст, харидоро. Номерошам подарка, бародаро. Мотор севним бо дикти GL кати, бародарҷонои ман. Нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрак аст. Тонировка, ҳуҷҷатҳои солона. Нархи 220 230 ҳазор гуфта истода охираш. Барои шумо, бародаро, срочно нархи беҳтарин баровӣ кардем, 199 ҳазор сомон. Чор дар бесключевой доступ, 50 фоиза тонировка доштааст, чорматикина GL шиндучои, номерош 1000, подарка, бародаро. Харидоро бошад, марҳамат, варианти беҳтарин, срочный аз харидоро, бародаро, марҳамат. Европа, баъди Америка не, Европа мошинча. Ҳозир салона тамошо мекунем, бародаро. Кани ҳолати салон, шторкачошам дастна. Марҳамат. Хоб, кожаный салон, салони сиём, мебели салон, бесключевой доступ, чорта дараш. Ана, коди Европа нахел мешавад. Сиденье лифт, память сидений, акустика Харман Кардон. Пробегаша мебинем, бародаро, пробегаш чанд буд? Пробегаш каличи бояд биёрам барои пробег шид. Нахай, описание мемонем пробегаша, бародаро. Кожаный руль, мультируль, лепесток, монитор, обогрев сидений. Мана, подстаканникчош, бародаро, гарму хунук мешавад. Бо старт-стопаш нахел аст, бародаро. Ина мезанед, старт-стопаш кор мекунад. Чипаш агар ки дар бардон бошад, агарда фаҳмдед, старт-стопаш нахел. Салончош хушрак аст, сиденье лифт, бародаро, як тарафаш память дорад. Марҳамат кунед, харидоро бошад, срочный. Чӣ хел аст, бародаро? Марҳамат кунед, номерчош зебидагидасан, номерошам гуфтем, подарка. Фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед, бародаро. Боз мошина арзон дастрас, метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бай бай бай. Лексус ча дорем? Лексус съёмка мекунем, бародаро, Лексус. Ҷонои ман, Лексус харо куҷо шудед? Лексус харо, ана, барои шумо Лексус RX 350, срочный, бародарҷонои ман, 188 ҳазор сомон, солаш 2013, бояд рестайлинг бошад, рестайлинг, мошини Европа, полный шумализация шудаги, тонировка, ҳуҷҷатҳо солона, лобовоёш антиблик, бардор, нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Нархи беҳтарин кади, срочный. Балонош дар ҳолати хуб, дискои спорти, кузовҳош тоза, стопошам уже рестайлинг аст, уже рестайлинг аст мошин, бардар. Марҳамат кунед, срочный фурӯхтан шуд. Европа гуфтам, мебинем Европа. Оҳо, салона буда, чӣ хушрак аст, салони ҷигари, салонаш беҳад хушрак. Люк не, панорама доштааст болош, бу на, болош панорама доштааст, бардаро. Ҳолаташ беҳтарин аст, бардарҷоно. Бесключевой доступ. Ана, Европа, чисто сиденье лифт, память сидений, бардаро, мебельный руль, мультируль, 218 ҳазор километр пробег, ошибка надоштааст, бардаро, чорвд. Марҳамат, бардаро, обогрев руля доштааст, обогрев рулчошам даст, бардаро, навороташ хушрак аст. Баъд мошинча, бардарҷоно, се камерага аст. Се камерагаш медонед чи? Теги ба кабинкашева камера дорад, барои вай тараф фақат дидан, 360 неу, фақат ҳамон тарафа нишон медиҳад, задния нишон медиҳад. Марҳамат кунед, бародарон, срочный фурӯхта мешавад. Ҳаст харидоро, варианти беҳтарин. Нархашам беҳтарин, боз муомилаи беҳтарин дорад. Аз номи канали мо гап занед, бардаро. Акустикашам зур даст, марки Левинсон даст акустикашам. Обогрев рулаш, бардаро, 99% Эриксон надоранд. Редко, редко, слишком редкаш дорад. Ки кор мекунад, мегам, обогрев рулошам. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман, марҳамат кунед. Беҳад мошинча махлуқ шуд. Фикротон нарисед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Автодубай ТЖ. Ташаккур зиёд. Бай, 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 бай. О, ана, бардарҷонои ман, тамошо кунед. Toyota Corolla Fielder соли 2017 даст, бародар, вале 17. Нигоҳ кунед, кам кам бо фарқ дорад, ҳар куҷо 17 аст, 16, 14 хеле тамом дигар кам нашуду. 16 бисёр мемонад, 17 будааст. 17 бо рестайлингош аст. Хулас, бардарои ман, ин мошина нархи 135 ҳазор сомон гуфта истодан. Тонировка ҳуҷҷатҳои солона, 90 ҳазор километр пробег доштааст, мотор 1.5 гибрид, расход 4,5 литр. Мошин японка, бардарои ман, нав даромадааст вагон. Дискачошо бинед, баллоношо нав нав, кузовҳошам тоза, лекин бисёр хушрӯяк аст. Хебошам нигоҳ кунед, бардаро, чӣ хел дизайнаш, стопчошо бинед. Марҳамат, бардаро, срочно фурӯхта мешавад, харидоро бошад, агар успеть кунед. Toyota Corolla Fielder. Бо диффузорчошам даст, бардарони. Нигоҳ кунед, бардаро, бамперчошо, диффузорошам даст. Салона тамошо мекунем ҳозир. Марҳамат. Ҳолати салон, кожаный салон. Салонош хушроак аст, бардаро, кожаош дар ҳолати хуб аст, бардаро. Ҳамаси беҳуда 90 ҳазор мехоҳ, бесключевой доступ, сиденьечошо бинед, чӣ хел аст. Ана, боковой поддержка доштааст сиденьечош. Ролош, бардаро, бо хел мебели. Монитор, кондитсионер, чош ях, старт стоп, 91 ҳазор километр пробег, ошибка умуман надорад. Торпедош, салонош беҳад тоза, беҳад хушрӯяк аст. Старт стопошам аст заводской. Чӣ хел ҳастам, бародаро, марҳамат кунед. Мошинчаи кам расходи, хушрӯяк, бардарҷони мо. Вой, хак боро томошад, багажошам калон аст, универсалча караван аст, ки потолокош сиёб аст. Барои мисол, боркашитонам беҳтарин вариант, бардарҷонам. Рости гап, мошинча беҳад махлуқ шуд. Ин инҷош боше, кожаный аст, хелаш простой аст, инҷо апшк, ин хеле простой мешавад, инҷош мягкий аст. Удержание полоса, наворотошам обогрев дошта бошад ё не? Чӣ хел аст, бардарҷонам, марҳамат кунед, срочно фурӯхта мешавад. Бай, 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 варианти беҳтарин, бардаро, рости гап, беҳад махлуқ шуд мошинча. Бардарҷонои ман, марҳамат, тамошо кунед. Срочно боз ятаи дигар Мерседес чай дорестайлинги сечка. 202 кузов, солаш чанд бошад акмина? Солаш 94 бошад, 95 бошад. Ҳолати мошинча худатон нигоҳ кунед. Неки объёмный кадаги диан полина, бамперчои объёмный штаги аст, облицовкаи 208 штаги аст. Дискачоша нигоҳ кунед. Мошина ба фикрам кадом вақт як бор мондагӣ будем ё не? Солаш 1994 будааст, бардаро, ҳуҷҷатҳои солона, мотор 1.8 будааст. Нархаш, бардаро, 36 ҳазор сомон, срочно боз муомила доштааст, бардарҷон. Ба каринкачош клейка истодагӣ будааст, ки ин элеганс бошад. Полине ки элеганс барку. Чӣ хел аст, бардор, ин марҳамат, нахадо аст мошине, ки ягон камбудии серьёзӣ надорад, мегӯям, 100% роҳ мегардад. Сосомон ҳолати салон, бале, элеганс будааст ку. Оиначоша бинед, бардаро, чор оина, бале, чор оина элеганс, чор оина элеганс мекунем, чор оина электропакет. Обшивкаҳошам, бардаро, обшивкаҳои объёмный ҳастанд. Обшивка, обшивкаҳои солҳои 97, 98 аст, бардаро, обшивкаҳои 94, 95 не. Ана, коробка механика, бардаро. Хуб, ха, пробегаш важный не, газаш ҳаст, бардаро, гази евро 4. Торпедош, салончош люкам дорад, бардаро, ина камтар чиркин шудаги аст. Марҳамат, намеқа ҳолат дорад, срочно фурӯхта мешавад, боз хушрӯ муомила дорад. Метавонед биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, мақбул кунед, гиред, бародаро. Чӣ хел аст, бародарҷонон, марҳамат кунед, фикратон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед, бародаро. 36 ҳазор сомон арзанда аст ё не? Боз мошинао арзон дастрас, бародаро, метавонед аз канали мо пайдо кунед. Камри ҳам дорем, бародаро, гибрид плюс. Марҳамат кунед, ба бародаро равон кунед. Бародаро, ки мепурсед, 30 ҳазор, 35 ҳазор чӣ мошин харем, ҳар ҳамин мошинча барои шумо, бародаро. Дӯстдорои Мерседес, марҳамат. Бародарҷонои ман, нигоҳ кунед, ана Toyota Camry 3 XL гибрид, мотор 2.5 аст, харидоро, срочно фурӯхта мешавад. Вагон, соли 2014, моҳи 04 будааст. Мошин, мегӯянд, нав даромадаги аст. Ана, утилизация доштааст, гумрук шудаги аст, 50% тонировкашам шудаги аст, ҳуҷҷати солона неки надорад. Нарха 150 ҳазор сомон гуфта истодаги будам. Барои шумо, бародаро, арзон кардем, розӣ кардем. Нарха 139 ҳазор сомон, неки без савдо, охири нарх. Аз рӯи зиндагӣ ба фикрам, фари пеш задаги гуфтам, бампери пеш задаги гуфтам, винкода мемонам, занед, бинед хотона. Леки қаду қоматаш хушрӯяк аст. Мошинча нигоҳ кунед, бародаро, чӣ қадр тозаак аст. Марҳамат, срочно фурӯхта мешавад. Салон ҳозир мебинем, ҳолати салон, бардарҷонон, салон чош хушрӯяк аст. Салонаш хушрӯ, бесключевой доступ, дарошам вазнин будааст, ки датчик слепых зонам дошта, сиденье лифт, VIN-код. Ана, 2014, моҳи 04. Занед, бинед, ки чӣ гап аст дар VIN-код. Кожаный салон, бардаро. Ана, гибридош хушрӯ кор мекунад, бардаро. Ҳозир калидча мебарам. Торпеда чош бинед, чӣ хушрӯака, салон чош чётко будааст, бардарҷони ман. Марҳамат кунед, обогрев сиденье, режим вождения дорад, на эко эви, старт стоп, монитор, акустика JBL бошад ё не. Ана, ана, чипоша бинед, бардаро. Через Дубай омадаги аст ин мошин, американка, ин ҳоли клеёнкоша кандаги нестан. Заедид мекунӣ, бардаро, кондиционерашам кор мекунад. 167 000 мил пробег дорад. Якта ошибка airbag доштааст. Не, не, мурд. Ҳичи надорад ошибка, ягон чи ошибка надорад, бардаро. Дидед, гибридош хушрӯ кор мекунад, бардаро, экономичный, камрасходак аст. Марҳамат кунед. 139 000 нархи беҳтарин аст, срочно фурӯхта мешавад. Чӣ хел аст, бардарҷони ман, марҳамат. Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Боз кудом канали дӯст доштатон. Бале, Авто Дубай теҷена. Бай, бай, бай. Бай аст мошини, бардар. Ташаккури зиёд ба ман. Ассалому алайкум, бародарои ман, ина мардуми Ваҳдат, бачакҳои Ваҳдат Toyota Prius овардагиам, бародаро. Нигоҳ кунед, чӣ хушрӯак даст, ки Prius-ашон. Фарош ду линзага, омыватель фар дорад. Сафед, трёхкомпонент, бародаро, ҳолаташ беҳтарин. 4-5 моҳ тонировка, ҳуҷҷатам дорад. Солаш 2011. Нарха 95 ҳазор монда истеҳсода будам, барои шумо гуфтем, не, арзонтар меонем. 91 ҳазор сомон розӣ кардем, охири нарх будааст. Чӣ хел аст, бародаро, марҳамат, ҳолати беҳтарин аст, ки мошинчашон рости гап махол шуд. Ана, японка, мотор ягоаш гибрид, расходаш бошад агар 5-6 литр, бисёр экономичный мошинча аст, бародаро. Губачош дискош, диска калон аст, бародаро, дискош размери 17, кузовош тоза, 50 фоиза тонировка, бесключевой доступ дорад дар пешаш. Стопчоша мегӯянд, ки ака, алиш кардем, стопои хушум задена. Стопои ахироша бинед, чӣ хушрӯак даст. Ана, стопоша задагиам, бамперои ахирош бо обвес доштааст. Дидед, стопош хушрӯак аст. Салон ҳозир мебинем. Марҳамат, салонаш светлый. Оҳ, салонаш чӣ хушрӯак аст. Оҳ, байди зур шуда, успеть накардам гӯш кардам, бардаро. Медонед, кадом бай буд, бардаро? Хел мекунӣ? Байди шаби маҳтоб буд. Кӣ медонад ин байда, бардаро? Ин шодравон Муҳаммадҷон Муҳиддинов хондагиам, бардарҷони ман, беҳад сароянда. Ана, хуб, се режим вождения, двухзонный климат-контроль, старт-стоп, пробег 267 ҳазор километр, ошибка умуман надорад. Дидед, бе ошибка, бардаро. Перекидка аст, перекидка чош хушрӯак, чётко омадаги аст, бардаро. Марҳамат кунед, на расходашам кам мега. Дар хоб ману ту бедор дар лаби обу. Дидед, бардаро, хеле аст, аст, хеле. Байда гӯш кунед, байда. Маро гӯш кун, азизам, ту маро ёд кун. Салом. Фаромӯш. Чӣ хеле аст, на, бародарҷоно, марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас, боварӣ дорем, аз канали мо пайдо мекунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай теҷина. Бай, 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 бай аст. Бай, бай, бай. О, ана, тамошо кунед, бародаро, апаҷоно, хоҳарҷоно. Ана, ин мошинчаи мо Lexus NX аст, бародаро. NX, RX не, NX 300 гибрид будааст, бародарҷонои ман. Мошинча японка, ҳолати беҳтарин кати, фулл комплектация, тонировка, ҳуҷҷатош солона. Номерош подарка 91 91. Сафед, трёхкомпонент, экономичный, бардаро, 6 литр расход дорад. Солаш, бардаро, 2016, 280 ҳазор гуфта истоданд. Барои шумо, бардаро, розӣ кардем срочно 250 ҳазор сомон ба бе савдоне, ки охири нарх. Марҳамат кунед, на. Ҳолаташ беҳтарин ҳолат ба, бардаро, ина бай, бай, бай аст. Сафед, трёхкомпонент аст, бардаро. Балончош нав, дискачош ҳамини чиқа хушрӯ, камераи 360 градуса дорад, панорама дорад. Наворотош бояд хушрӯ. NX 300 гибрид. Дида, чӣ хушрӯак аст, компактный, майда, чӣ хушрӯак аст. Боз, бардаро, и F Sport аст. Бале, бале, оригинал F Sport аст, бардаро, комплектацияш. Медонед худатон, комплектация F Sport бисёр хушрӯак мешавад. F Sport медонед, чӣ хел мешавад? Бесключевой доступ, потолокаш сиёҳ мешавад. Салона бинед, салонаш сурх аст, чӣ хушрӯак аст. Потолокуш, бардаро, панорама, потолоки сиёҳ кади. Бовар кунед, ҳолаташ беҳтарин аст. Датчик слепых зон, сиденье лифт, японка, перекидка аст. Пробегаш бошад агар, пробегаш 126 ҳазор километр, родной пробег. Обогрев руля, чорбеде будааст, бо ин пешош радар дорад. Ошибка не, ошибка надорад. Кожаный руль, мультируль, проекцияшам даст, бардор, ина проекция чошам даст. Худи перекидкаша мегӯянд 3,5 ҳазор доллар ба расход кардем, 3,5 ҳазор доллар ба перекидка кардем. Фезона ин тарафа сидениш память дорад, дид, хушрак аст. Неки мошинча обогрев сидений, вентиляция сидений дорад, не мышка чош аст. Барои духтарако зур аста мошинча. Нигоҳ кунед, оинача дорад, бардор, заводской худаш оинача дорад мошин. Марҳамат кунед, срочно. Дута подстаканник, мышка, се режим вождения, ҳам обогрев сидений, ҳам вентиляция сидений. Ин чӣ будааст? Обогрев руля бошад. Ин чӣ будааст, нафаҳмидам, рости гап, мепурсем. Ин инҷо чӣ будааст? Обогрев руляш не, ин тарафа. Ин дига чӣ бошад? Ман ин торчоша бинем, чӣ хушрак аст. Соҳиби мошин мошина тоза карда истода. 360 градуса камерам дошт ку, чӣ хеле хуш мекарда боши, барои ки дорад 360 градуса, бардар. Салончош тоза, хушрак аст. Мошинча беҳад маъқул шуд, ки бардар, соатчашам бинед. Марҳамат кунед, экономичный, беҳад кам расход мошинча. Спорти оригинал аст. Рӯчошо, лепестокчошам чӣ кардам, балончошам на танав аст, бардар. Ина камераи 360 градусаш бояд бошад. Марҳамат, бародарои ман, чӣ хел аст? Маъқул шуд ба шумо ё не? Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бай, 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 бай. Срочный фурӯхта мешавад, бародарҷонои ман. 44 000 сомон, срочно. Опел Астра ФК, Опел Астра ФК че, кузови хэтчбек, бардаро, солаш 1997, ҳуҷҷатош, бардаро, соломон аст, 11 моҳи дигар доштааст, хато накунем, бардаро. Ина срочный фурӯхта мешудад. Нарха 50, 49 000 содагидан розӣ кардем. Охири нарх 44 000 сомон бо, бардаро. Харидоро бошед, марҳамат. На ФКчаи хушрак аст, хэтчбек, цветаш бриз шампан, диска балончош нав, дискачош шапалоқ дошт, авангард мефтанд, диска чӣ мефтанд. Марҳамат, бардарон, тонировкачои 100% дорам. Чётко аст, аз харидоро, бардаро, срочный фурӯхта мешавад, 44 000 сомон. Инҷа шикастагӣ доштааст, он тараф шикастагӣ аст. Салонаш тигр даст, бардаро, ҳолати салончош хушрӯак аст. Салони тигр, бардаро, коробка механика, албатта. Ана чашкош ба фикрам варид надорад, бо мебинем. Ин ҳолати салончош, люк доштааст, бардаро, кондитсионер надорад. Ин мошина медонда, ё люк мешавад, ё кондитсионер, ё кондитсионер мешавад. Салончош хушрӯак аст, бардарҷонои. Пробегаш бошад 480 000 километр гаштаги. Ана реальный пробег аст, бардаро, ним миллион аст харид. Ин амиқа мегардад охи мошин, бардаро. Пробегаш реальный. Айрабакаш камкам бедепсига, айрабакош айриш кардан бака. Дига ягон камбуди серьёз надорад, бардаро, майриш камбуди дорад, тамом. Чӣ хел аст, на, бардарҷоно? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. Бай, бай, бай аст, срочный. Марҳамат, бардаро, Лексус харо куҷо шудед? Лексус харо ҳастед ҳамҷа? Ана, марҳамат, яте дигар Лексус ES 300 гибрид, соли 2014, 8 моҳ ҳаста, харид 15 даст, бардаро. Мошинча ҳолати беҳтарин кати, вагон гӯӣ мешавад. Нав аз Корея худашон ҳай карда омадаги буданд. Аз Корея, медонед, через Владивосток ҳай карда омадаган. Аз Корея то Владивосток порт кати мебиёд, аз Владивосток то ҳамин мисол Тоҷикистон, барбаро, худашон чанд ҳазор километр мешавад, ҳай карда омадаги буданд. Ҳолаташ беҳтарин, ҳамаи ҷош родной, родной пробег мегӯем, ҳамаи ҷош родной краска, бардаро, пробегошам родной аст. Баъд, бардарои ман, аз Энкар харидаги будам мошина, аз Энкар. Барои ҳамин, бардаро, ҳолаташ худаш маълум аст, на чӣ хел тозагиш. Фулл комплектация, ҳама наворота дорад. Нархаш бошад агар срочно 250 000 сомон гуфта истодан, боз муомила дорад, албатта, арзон карда мешавад. Марҳамат, биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред. 50% тонировка шудааст, бардаро, ҳамаш салона нав гузарондагиам, сафед трёхкомпонент, бардаро. Ана инҷа заводской плёнкошам дар ҷош ҳаст. Нигоҳ кунед, чӣ хел тозак аст. Ахирушам мебинед, ES 300 гибрид, бардарҷон, ҳолаташ беҳтарин аст. Салон ҳозир мебинед. Марҳамат, люкоша бинед, шторкачошам ҳаст, кожаный салон, салони сиёҳ, шторкачошам ҳаст. Ақибош бо мултимедиам дорад, бардар, хеле хушрӯак аст. Балончош нав, сидени лифт, память сидени, бардар. Пробегаш родной 105 000 километр аст, беҳад пробеги кам кати, бардар. Мебельный руль, мультируль, кожаный руль, монитор, ҳам обогрев сидени, вентиляция сидени, обогрев руля, ҳама чӣ дорад, бардар. Ина торпедашо шабинед, кожо шабинед, чӣ нав. Марҳамат, срочный аст, бародаро, успеть кунед. Яки бовар кунед, мошинча беҳтарин аст, экономичный, кам расход, баъд бисёр мулоим мерад, бардар, мягкий аст. Мегиред, бовар кунед, роҳат карда айкара мекунад, ягон ошибкаам надорад, бардар. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинао арзон дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо ҳатман пайдо мекунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷен. Бай, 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 бай аст, бардаро. Ташаккури зиёд ба марҳамат, бардаро. Дӯстдорони Мерседес Бенз, тамошо кунед, ана дар канали Авто Дубай Теҷи бозгата дигар Мерседес Бенз ML соли 2012, мотор 3,5 бензин, номерош подарка, тонировка, ҳуҷҷатош солона, нархаш срочно 188 ҳазор сомон. Ҳолати беҳтарин, боз ягон майда муомила дорад. Харидоро, марҳамат кунед, биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, маъқул кунед, гиред, бародарон. Чорматик ML 350 ахи боша. Бинед, чӣ хушрак аст. Салоноша мебинем, винкодаша мемонам, занед, бинед кунед, чӣ гап аст дар винкодаш, бародаро. Ан ҳолати салон, кожаный салон, мебельный салон, кожаош, салонош бисёр дар ҳолати хуб. Бинед, бародаро, бесключевой доступ, сиденье лифт, память сидений, винкод, 2012 будааст, 2012 сол. Ана кожаный руль, мультируль, лепесток. Ҳолати салон бисёр хушрак аст. Салонаш подсветка дорад. Хуб, пробегаша дидам накун, якта чекаш гирём даст, бародаро, 162 ҳазор километр пробег доштааст. Миле, бардаро, километр. Люкчошам ҳаст, обогрев сиденьяшам. Хел гуфтем, чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат кунед, срочно фурӯхта мешавад. Калид, бардаро, дута доштааст. Гуфтам, ина калиди ҳамин мошин бошад, гуфта, вале аст, дута калид доштааст мошинча. Чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат, фикратон нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷена. Бай, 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 бай аст. Успеть кунед. Барои ман дӯстдорони Мерседес Бенз, марҳамат, тамошо кунед бо диққат. Анаи Мерседесчаи мо, бардаро, 212-ум кузов, дорестайлинг, бардаро, соли 2011, Корея, Корея, бардаро, 2 WD, мотори се мешавад ба фикрам, бардаро. Корейкошон се мешуд, Америка 3,5, ки ахибаш 3,5 нестеги аст. Хуб, номероша нигоҳ кунед, бардаро, 3 01, бардаро. Номерошам бисёр хушрак аст. Номероша гуфта истодам, ки наметиҳем, бардаро, бе номер. Нарх, бардарои ман, беҳад нархи арзон розӣ кардем. На, мо як вақто 120 мондем, 115 мондем, қимат мондагӣ дем, рости гап. Ҳозир бошад, бардаро, срочный, бе савдо, 105 ҳазор сомон. Харидоро, марҳамат кунед, касе гирад, боварӣ дорам, ки мошинча беҳтарин аст, бардароям. Агар ки ина гирифта, бо агар бодикит карда хел рестайлинг кунед, ки, бардаро, бо бисёр зур мешавад, бардарҷон, барое ки стоит аст дар рестайлинг кардам. Медонед барои чӣ, бардаро? Барое ки хуб, 2 WD аст, ана Корея аст, навороташ баъд фули фул аст, бардаро, беҳад наворочин аст. Марҳамат, якҷоя тамошо мекунем, лайка фаромӯш накунед. Так, рафтем, бардаро. Номерошам гап занед, мумкин кия дискачоша бинед, чӣ хел хушрӯ, балонош на панав, балончои зимний доштааст. Мекунед, балона бинед, чӣ хел нав, чор дар, бесключевой доступ. Ақибоша мебинед, ана ида чӣ хел хушрӯ аст, бардаро. Багажош, бардарҷонои ман, ба кнопка кушода маҳкам мешуд, хато накунам агар, бале. Багажош ина шозагиша бинед, мошинча ина кнопка ки кушода маҳкам мешавад. Дискошам, бардаро, заводской аз худаш аст, ягон хел задагӣ ҷош нест ба фикрам, бале, задагӣ надорад, бардар. Ина хел мекунед, бо маҳкам мешавад, бардарҷона. Дидед, наворотош чӣ хел хушрак. Барои ҳамин гуфта истодам, ки, бардаро, ина мегиред, бодикит кунед, ага ҷи арзанда аст. Болош полный панорама. Шумо наворото нигоҳ кунед, кожаный салон, салони сиё, кожош нав панав аст, подсветка дорад салонаш, задний обогрев дорад, бародар. Ақибош дидед, бародар, сиденья ақибам гарм мекунад, кожоша бинед, чӣ свежий. Ақибош бо климат контроль дорад. Ана дискачош заводской аз худаш аст, бародар, чор дар, бесключевой доступ, сиденье лифт, память сиденье, акустикаш Харман Кардон, солаш 2011, Корея, ана Корея, бародар. Ина хеле винко дорад, медонда. Салона бинед, кожош ягон ҷош кандагӣ, даридагӣ надорад. Болош, бародари ман, панорама дорад, панорама чош. Хуб, ин ҳоло ҳамаш не, бародаро. Нигоҳ кунед, боз чӣ наваро дорад: ҳама обогрев сиденье, ҳам вентиляция сиденье, бародаро, старт-стоп дорад. На, старт-стопош аст, ҳамаи заводской. Ина заводить кардем, бародаро. Салончоша нигоҳ кунед, акустикаша бинед, бародаро, акустикаш Харман Кардон аст. Дидед, навороташ чӣ хушбахт аст. 180 ҳазор километр родной пробеги худаш аст, бародаро. Пробегаш кам, ошибка умуман надорад. Кожаный руль, мультируль, лепесток ам дорад, старт-стоп ам дорад. Дидед, бародаро, старт-стопош ҳамаш заводской аз худаш аст. Боз чӣ дошти? Ина нигоҳ кун, рулош лифт аст, бародаро, канива. Ана бо плюс обогрев руля дорад. Инҷа метавонад, наметавонад? Рулош, бародаро, обогрев дорад, рулош бо гарм мекунад. Дидед, ҳама наворота дорад. Марҳамат кунед, нархи беҳтарин, срочный, 105 ҳазор, без савдо, охири нарх, бародаро, успеть кунед шумо. Хеле аз бардарҷонои ман, марҳамат, ҷонои ман, ана бозияти дигар Мерседес Бенз банан, бале, банан аст, бардаро, банани солҳои 2010, бардаро. Нигоҳ кунед, бананча, инам хушрак аст, инам формаш ранги банан, бардаро. Баъд инаи Мерседес ба лақабошон банан шудамон, бардаро. Ина CLS, бардаро, CLS 350, соли 2010, Корея, мошин севнимаи, бензин, ҳолаташ хушрак аст, нов зада, бардаро. AMG пакет, нигоҳ кунед, бардаро, мошинча дескича аст. На 130 ҳазор гуфта истода будам, бардаро, срочно барои шумо 125 ҳазор сомона, нархи беҳтарин, бисёр арзон намешавад. Ҳуҷҷатош, бардарҷонои ман, солона буда, таскараям худаш, бардаро, мегӯям, недавно омад, ҳуҷҷатош ҳамаша солона гузарондагига, на пана, тоза, хушрак аст, бардаро. Марҳамат кунед, 125 ҳазор сомона ҳаст харидору. Нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст, бананча, CLS 350, чӣ хел аст, бардаро, ҳаст харидору. Салона тамошо мекунем, салонош хушрак аст, ҳолати салон, бардаро, кожаный салон, кожаош дар ҳолати хуб, на пана дастгоҳ, задний обогрев ҳам дорад, люк дорад. Ана задний обогрев ҳам дорад, бардаро, люк дорад. Сиденьяша бинед, кожаош хеле панав аст. Ин худаш 2010 установки, бале, 2010, тоза, Корея, 125 ҳазор сомон, 148 ҳазор километр пробег, мебельный руль, мультируль. Салона бинед, чӣ хушрак аст, салонаша, дизайниша бинед. Пневмоподвеска доштааст, парктроник дорад, обогрев сидений, вентиляция сидений дорад. Не дидед, бардаро, рост дига мошинча маъқул шуд, беҳад свежий, хушрак аст. Бай, бай, бай аст, срочно, бардаро, успеть кунед. Чӣ хел аст, на, бардаро? Марҳамат кунед, любителои банан ҳастед инҷа, марҳамат, бардаро, ана ин видео барои шумо максимальный дастгирӣ мекунем. Лайка фаромӯш накунед, ба тамоми дӯстон, ба любителои Мерседес Бенз равон кунед, бардаро. Бай, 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 бай аст.